2 сол пас ки ин озмун мегузарад ва ин барои рушди фарҳанги ҷумҳурӣ, бахусус ноҳияҳо, як такон мебахшад. Ва фикр мекунам, ки дар доираи низомномаи фестивал озмун мо дар даври аввали фестивал озмун аз шаҳру ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ ғолиб омада, ба даври ниҳоӣ роҳхат гирифтем. Ва имрӯз, чӣ хеле шумо мебинед, саҳни филармонияи давлатӣ ба номи Акашариф Ҷӯраев серодам аст ва онҳо аз намоишгоҳи ҳунарҳои мардумии ноҳияи мо дидан карда истоданд. Ва дар ҳақиқат мо зиёд кӯшиш ба харҷ додем, ки ба намоишгоҳ зиёдтар ҳунарҳои мардумиро аз қабили сабадбоф, чӯбкор, табақтарош, кулолгар, оҳангар ва дигар ҳунарҳоро пешкаши тамошои мардуми Душанбе ва ҳакамон бигардонем. Дар дохили бино аз рӯи 10 шарти дигар мо як барномаи консертӣ таҳия кардаем ва пешкаши ҳакамону тамошобинон мегардонем.